муҳаммадҷони абдувоҳид ҳастам, саромузгори кафедраи умумии донишгоҳии забони тоҷикии Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу-Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Чун сухан дар мавриди Мавлоно ва Маснавии Ҷалолиддини Румӣ ба миён омад, мусаллам аст ва фаҳмида шудааст, ки Маснавии маънавии Мавлавӣ ҳаст Қуръон дар забони паҳлавӣ. Доир ба азамат, бузургӣ, офаридаҳои Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ, васфи офаридаҳояш сухан басандагӣ намекунад. Вале ин ҷо лозим меояд андешаи чанд пиромуни Маснавии маънавӣ баён карда бошем. Асарест, ки ҷомеаи ҷаҳониро тасхир карда ва тамоми башар рӯ овардан ба Мавлоно ва дар баробари форсизабонон ва махсусан тоҷикон тамоми қавму миллатҳои дигар Мавлоноро аз худ медонад. Ва чизи аз ҳама муҳим дар асри нав, мавзӯи актуалие, ки диққати ҷомеаи башариро ба худ ҷалб кардааст, ин тағйироти вазъи кунунии иқлим аст. ва аз пажӯҳишҳои илмӣ дар меёбем, ки дар асри нав ҷомеаи Аврупо мудом дар таъкид ва таъкидҳои пардаяпай вобаста ба ҳамин мавзӯъ, яъне ҳифз ва нигоҳдошти замин ва беҳтар гардонидани иқлим кӯшишҳо мекунад. Чун ба Маснавӣ назар меафканем, ҳанӯз дар чанд сол муқаддам аз замонҳои хеле дур Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ дар дафтари аввали Маснавӣ дар тафсири Иншоаллоҳу кона ба ҳамин мавзӯъ ишора мекунад. Пас фаҳмида мешавад, ки дар асри нав ҷомеаи Аврупо бо истифода аз андешаи Мавлоно мавқеи худро дар ҷомеаи башарӣ мустаҳкам мекунад. ва дар ҳамин мавзӯъ Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ бо зеҳнияти халлоқона таъкид мекунад: аз адамҳо сӯи ҳастӣ ҳар замон ҳаст ёраб корвон дар корвон, хоса ҳар шаб ҷумла афкору уқул нест гардад ғарқ дар баҳри нуғул. Он чӣ хурдӣ водеҳ эй марги сиёҳ, аз наботу доруву баргу гиёҳ. Эй бародар, ақл якдам бо худ ор, дам ба дам дар ту хазон асту баҳор. ҷаҳони сипос.